ассалому алайкум, дӯстони азиз, шахсони бонуфуз, бардорони дур наздик буда ва инсоное ки нав омаден ба канали моро пайгирӣ кардесен. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм бардорҷоно. Чӣ хел ки дар саршавии навор пеш аз даромадан 4 ҳуҷра ва 22 сотиқ бо нархи 255 000 бардоров дар ҳақиқат ҳаст. хоҳишманд ҳастам, пайгирӣ намоед моро. хона дорем бардорҷон ё ки мошина аст, ягон намуди техникаҳо аст барои ҳамкорӣ. то метавонед ки дар рақамҳои рӯи навор буда ба ман муроҷиат кунед бардоров. мо дар хизмати шумо ҳастем. аз шумо як то лайк ва обуна шидан тамом. гапа зиёд намекунем бардор азиз, инак мегзарем ба эълони аввалмон. хуб, эълони якумон чие дӯстон? бардорҷоно, хонаи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. аниқтараш бигем квартираи фурӯшӣ дар 13 микрорайони ами шаҳри Хуҷанд қарор дорад. иборат аз 2 ҳуҷра ва 46 метри квадратӣ бо нархи 380 000 сомонӣ. бардор азиз, рақамҳои 921 10 42 10 42 40 метавонед ки шумо айни ҳол занг бизанед ё ин ки рафта хонаро аз наздик бибинед. бардор азиз, маълумотҳои иловагӣ: лифт кор мекунад, обу барқ доимӣ ҳаст, ремонти нав, мебелҳои нав, хулоси гап ҳамаи чизи чораҳо нав аст. бардоров техпаспорт ҳам дорад. дигар чишмон нагуфта. зуртон бараса агар 20 000 сомонӣ камтар 400 000 сомон гуфта истодаам. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. боз як квартираи фурӯши дигар дар Хуҷанд. дар 13 микрорайонаш. ин иборат аз 2 ҳуҷра ва 50 метри квадратӣ аст. 50 метри квадратӣ бардор, фаромӯш накунед ина. 425 000 сомонӣ нарх гуфта истоданд. акамон айни ҳол боз муомила. ана рақамҳои 921 10 42 40 метавонед ки иштам занг бизанед. ову свету барқ ҳамаш ҳастай. дар ин масъала яъне ки мушкил намекашем бардоров. нархи ӯ дигар, нархи ин дигартар. хуб, агар ки батонед харидорӣ карда, марҳамат, рафта аз наздик бибинед. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар аст. дар 14 микрорайон. 2 ҳуҷра дорад, 43 метри квадратӣ дар ошёнаи сеюм айни ҳол қарор дорад дӯстон, бо нархи 410 000 сомонӣ. акамон мешунақадтон суҳбат мекунад, ҳисобу китоб кунем бардоров. ҳамин хона дар чанд ки баарзад, хушроак ҳисоб китоб кунен, маълумоти иловагии пурраро аз худи яка боз бипурсен. дар наздикиш 3 та боғча аст мегава, 2 та дигар мактаб аст ки фарзандакӯи шумо яъне ки ба раҳи дур рафта дар хунукиву гармӣ мушкилӣ намекашад, яъне ки азоб намекашанд бардоров. рақамҳои 551 50 06 00 занг бизанед акада. чорумин эълон мегзарем подписчикони муҳтарам. хуб, боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. анайнаш бошад дар 8 микрорайон. бардорони хуҷандӣ, аз сабабе ки бениҳоят комменти шумо зиёд шуд ва тарафдороне ки квартира аз Хуҷанд хостен сухан карден, сухани шуморо дар замин намонед бардоров. масоҳаташ бошад 42 квадрат дар 5 ошёна айни ҳол қарор дорад. 350 000 сомонӣ нарх дорад ва рақамҳои 929 48 23 23 дорад дӯстон. ҳолат бошад бо ремонт. ҳаммом ва ҳоҷатхонааш бардоров гуфтамонтон ки як аст. сану зел аст, яъне як. техпаспорт надорад. гуфтамонтон. хуб, як ҳуҷраи калон аст, яъне 42 квадрат, як комнатаи нормали кардагӣ ки барои зиндагӣ кардан. ва шахсоне ки агар оилатон майдатар бошад, ба шумо мега ҳисоб ба як фарзанд, ду фарзанд шумода мешавад бардор азиз. панҷумин эълон мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аст. дар шаҳри Хуҷанд. ин ҳам дар 8 микрорайон. иборат аз 2 ҳуҷра ва 3 сотиқи дигар дӯстон замин дорад. обши агар ҳисобш кунам хел мешавад. ҳавличаш стяжка кардагӣ, ҷои дар корӣ
ҳамбоз забор ҳам дорад дӯстон. фаромӯш накунед. 350 000 сомонӣ нарх. ана нархаш бошад 350 000 сомонӣ. айни ҳол гуфта истоданд боз муомила. рақамҳои 07099 7999 дӯстон марҳамат занг бизанед. хона бад нестай тоза кавроди хутон чақай ки дидин. ба эълони шашум мегзарем дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст дӯстон. агар ки фабрикаро дида бошен, дар назди фабрика аст. 4 ҳуҷра дорад, иборат аз 2 сотиқи замин. 2 сотиқи дигар замин дорад бардоро. ин хона хонаи заминӣ аст. ана чақай ки хутон дида истодаен. ҳолат бошад бо ремонт. бениҳоят таъмири зебо кардагиай. 3 та 4 та қариб ҳуҷрае хутон дидестем бардоро. аки маълумаи шарт нестае ки ма мисол бум ки аз 3 ҳуҷра зиёдтар. ҳамин 4 комнатаи бардоро до мақсад 430 000 сомонӣ. ин ҳолата бинен, састаниро бинен бардоро. ин ҳавличаш стяжка кардаги ҳаммом, ин душавой варкагар бениҳоят зебо аст. ба ҳафтумин эълон мегзарем дӯстон. ҳамин бародарҷонмон як дарвоза доштааст. рости гап гуфт ака мира илоҷ боша, ягон харидор боша бифурӯшемаш. касе ки дарвоза бихарам мегагар бардоро, ин дарвозаи арзон. оҳанаш бениҳоят ғавсае. оҳанаш ранги оҳани танкай. рақамое ки дар боло ҳаст дӯстон 987 22 55 41. ҳам ватсап ва ҳам дасти як аст. марҳамат муроҷиат кунед агар харидор бошем. эълони ҳаштум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ёвон. наздик ба винозавод дар болои почта аст. болои почтада. 2 ҳуҷра дорад, 4 сотиқи дигар замин дорад. нарх бошад 330 000 сомонӣ. рақамҳои 554 81 79 79. марҳамат занг бизанед бардоро. 4 комната дорад. 2 ҳуҷра дорад, 4 сотиқи замин узри зиёд бардоро. дар болои почта аст. наздикии винозавод. вроди бад нестай бардоро. хак ҳар кас аз ҳар нуқта ҳавас дорад. агар ки дар кортон бошад, маъқули дилтон бошад, занг зада барои харидорӣ кунед. эълони нуҳум мегзарем бардорои восе. шахсое ки яъни ҳол дар восе қарор дорад, агар ҳамин ҷа бошен, хоҳишмандам дар комментария фикри худтона бинависонед ки ҳамин хона меарзад ё ин ки не. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восе дар деҳаи Кадучӣ дар ҷамоати Бобошоҳиён. 6 ҳуҷра дорад, иборат аз 9 сотиқи замин ва бо нархи 430 000 сомонӣ. 6 комнатаага бардорҷоно. анаҷа агароткорӣ бикунӣ агар мешавад. восеи хидмон бардоро бениҳоят аз об сер аст, яъне ки да восе об проблема тамоман намешавад. рай гаштагид овай. рақамҳои 939 32 06 02 марҳамат занг бизанед. ҳуҷҷатҳо 100% қоидавӣ аст. мега хона дар лаби роҳ мақсад. эълони даҳум мегзарем дӯстон. ҳама ваъдае ки додам, яъне ки хонае ки дар ҳақиқат шумо мунтазир будем ки 4 ҳуҷра 20 сотиқ бошад аминҷа. бале дӯстон ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар Темурмалик дар ҷамоати Саймумини Раҳим. деҳаи Даъвад дӯстон. 4 ҳуҷра 22 сотиқи замин бо нархи 255 000 сомонӣ. харидорҳо марҳамат кунед. рақамҳои акара мегумтон. баъд аз рақамҳоро гуфтан лайкҳоро бизанед, обунашин, баъд баред. 918 22 72 18. лайк бародаро фаромӯш накунед. ҳатман подписатсия кунед. хонаҳои арзон ки ғалтид рекш мекунем. барои реклама кардани хонаҳои худтон дӯстон ё ки мошин бошад, чӣ молу маҳсулот техникаҳо бошад, бе ягон мамоният, бе ягон ҷои изокашӣ, ҳатман дар рақамҳои рӯйнавор буда ватсап, имо, телеграм ҳаст. метавонед ки дӯстон ба мо муроҷиат кунед. Автотв дар хизмати шумо аст. ташаккур ба шумо дӯстон ки маро дастгирӣ карден. фикри ақидаи худтонро дар комментҳо менависонед. ва дар охир чӣ гуфтанем бардор азиз. аммо шахсое ки мисол хона доранд, хоҳишмандам нарх навора аз ҳадди баъд зиёд гузоштан шарт нест. аз сабабе ки рости гап зур мо нарасист. яхи ман мегум хона бигирам,
зулм нарасиса чикор кунам. хоҳиш аст шумо бародарҷоно. То наврҳои оянда Худованд ёр мададгор то бошад. Паноҳтон ба Худо бародаро.